ба муносибати таҷлили сазовор аз 30-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шаҳри Нав чорабиниҳои маърифатию ҳуқуқӣ ва фарҳангӣ баргузор гардида истоданд. Ин навбат бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ бо иштироки омӯзгорону хонандагон, варзишгарон ва ҷавонону наврасони фаъоли ноҳия ҳамоиши тантанавӣ доир карда шуд. Гуфта шуд ки Конститутсия ҳамчун ифодагари манфиатҳои олии миллат ва давлат, низоми устувори давлатдорӣ, ҳимояи истиқлоли сиёсиву иқтисодӣ, тамомияти арзӣ, волояти қонун ва фаъолияти бо низоми мақомоти ҳокимияти давлатӣ мебошад. Аз ин рӯ Конститутсияи Тоҷикистон санади тақдирсоз, роҳнамо ва шаҳодатномаи халқи Тоҷикистон буда, ҳар як шаҳрванди кишвар онро бояд азизу муқаддас шуморад ва ба он ҳамчун дастоварди бузурги мардуми Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ арҷ гузорад. Ҷавонон ки нерӯи пешбарандаи ормонҳои миллӣ ва давомдиҳандаи созандагиҳову бунёдкориҳо дар мамлакат ба шумор мераванд, бояд ҳисси эҳтирому гиромидошт нисбат ба рамзҳо ва муқаддасоти миллӣ, парчам, нишон, суруди миллӣ ва Конститутсияро бештар намоянд. Маҳз риояи қонуният ба сокинони мамлакат бахусус ҷавонон шароит фароҳам меорад, то дар ҳама ҳолат ба пешравию комёбиҳои назаррас ноил гарданд. Зеро инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ дар меҳвари асосии Конститутсияи кишвар қарор дошта, онро ҳамчун арзиши олӣ эътироф намудааст, ки мазмуну моҳияти ҷомеаи демократӣ ва ҳуқуқбунёдро ифода менамояд. Натиҷаи ҳамин дастовардҳои конститутсионист, ки имрӯз дар мамлакат сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ пойдор мебошад ва халқи Тоҷикистон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ба ободиву созандагии сарзамини соҳибистиқлоли худ машғул ҳастанд.